Ассалому алейкум мардуми ютуб подписчикои Савдо ТВ. Числа 26 сентябр мо дар фабрика Ленинград қарор дорем. И тарафо дӯстон дома видео мекунем. Роҳ даромадем аз тарафи мост 46 иса далжи роҳ ба сӯи ноҳияи Рӯдакӣ мешавад. Таги дом мо автобуси 27 маршрути 41 45 48 мия. Доми мо дӯстон азиз 8 этажа хона дар 7 этаж қарор дорад. Наздики колледж, мактаб, литсей, гимназия, бозор ҳама ҳастай. ҷои обод хона дар лаби роҳи калон қарор дорад. Ин ҳами хонаи мо дар 7 этаж. Дом 8 этаж. Тирезои мебинед. Ҳамиҷа хонаи мо қарор дорад. Далши аз дохил тамошо кунед. Иҷа падези мо бача азиз. Падез. Барои реклама метавонем муроҷиат кунем бача азиз. Рақамҳои соҳибхона рӯи экран мебурая. масъя кунед. Далши. Духонагаи 67 метри квадратӣ. Беҳтарин ремонткаги дар 7 этаж, доми 8 этажа. Бино новостройка бача азиз. Хеле ки тамошо кардасен, ҳамаша мефаҳмонам, нишонтон метам. Ду хона 67 квадрат метр. Иҷа калидорчаи мо. Нархи хонара бача азиз дар охир мегем. Хушрӯ видеора тамошо кунем. Беҳтарин нархи зур неки. Чӣ хел мебинен ҳоҷатхона, баня, кухни, хона, ду хона, кухни, баня, ҳоҷатхона отдельни. Қисмати ҳоҷатхона бача азиз. Ин ҳами ҳолат. Варианти зурда ҳоҷатхона ва баня отдельни. Беҳтарин проект замонавӣ. Қисмати душ, баняи мо. Осибед без проблем ҳастай. Мактаб, масҷид камбуд надора. Иҷа бача азиз тамошо кунед қисмати кухни мо. Далши каси мегира, хатон мечасбе ёки масъя ҳамроҳи соҳиби мулк шояд бо кухни гарнитур карда буда бача азиз. Аз тиреза прямо берун. ҳавои тоза, зур. Варианти зур, нархи дастрас. Қисми хонаи якуми мо. Ин ҳами ҳолат. Хонаҳои калон 67 квадрат. Хеле нархҳо дӯстон камай. Редка мешавад ҳамон дар канали мо Савдо ТВ. Лайкҳо рамонед, подписатсия кунед. Оиди хона ҳамроҳи соҳиби мулк масъя кунед. Иҷа хонаи дуюм бача азиз. Бино лифт дора. Яъне ки ба наздикӣ кор мекунад. 545,000 сум нарх ҳамроҳи соҳиби мулк масъя кунед. Баъдан барои реклама рақами мадан муроҷиат кунед. Зиндаву сарбаланд бошед.